бояд мардонагии шумо сахт шавад, амуна барқарор мекунем. Тамом. Аммо мардонагии худатон меистад, пешобкунитон 100% фарзандошавитонам. фикр кардааст ки ҳамин рӯғани сиёҳдонаро ман ба шприц гирифта дар мардонагиам укол кам, шояд эрексияи ман мардонагиам хуб мешавад. бисёр зебо аст, аммо мардонагӣ кор намекунад. статистика мегӯяд ки дар тамоми дунё 150 миллион мардо аз заифии мардонагӣ эректильная дисфунксия азият мекашанд. Таҷрибамон бениҳоят баланд шуд. 3 компания намехоҳед. Марамат. Одна компания не. Марамат. Ака бояд рост ша гап зада, ҳамчун доктор занакам нағз дорад. ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам ва имрӯз подкасти навбатии мо мешавад дар мавзӯи фалопротезирование заифии мардона ва каме дар мавзӯи тест тамомкунию ва ҳаҷман калон кардани юзи мардона бо протез ва ҳамин чизо суҳбат мекунем. дар имрӯза подкаст чун ҳар вақта даъват кардаги ҳастем роҳбари шӯъбаи урологӣ клиникаи Евромед Маҳмадшоев Ёқубҷон Аҳлиддинашро ва доктор Избасаров Охунҷон Зокирҷонович. дӯстони азиз, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам ки рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои ватсапи клиникаи Евромед ҳастанд ва ҳар касе ки мехоҳад ба назди доктор Избасаров Охунҷон ё ин ки Маҳмадшоев Ёқубҷон биёяд, марамат ба ҳамин ватсапи клиника нависед ва баъдан биёед, ё ин ки ба назди кадом духтуре ки ба шумо писанд аст дар клиникаи Евромед. Ёқубҷон бори дигар хушомадед ба подкасти имрӯза. Охунҷон шумо ҳам хушомадед. Барои чӣ ман ҳар ду шуморо даъват кардам? Ба хотире ки мо бисёртар ҷарроҳиёро якҷоя мегузаронем дар клиникаи Евромед ва подкасте ки соли гузашта кардагӣ будем бисёр тамошобин гирифт ва чандин нафарон аз Русия омаданд дар клиникаи мо ҷарроҳиро гузаронда бо барак боз баргаштан ба Русия. Дар ин як соле ки подкаст гузаштааст, аз подкасти пешина то ҳозир мо аз 100 нафар зиёд кардем аллакай ҷарроҳӣ. Ёқубҷон мехоҳам каме аввал дар бораи фалопротез шумо маълумот диҳед. Фалопротез чӣ аст ва ба кадом беморон гузошта мешавад асосан? салому алайкум дӯстони гиромӣ. Фалопротез як таҷҳизоте аст ки ҳангоми бемор эректильная дисфунксия дорад ва табобати консерватив ба ӯ ёрдам намекунад, мо дар ин бемор фалопротез мегузорем. баъзеҳо намедонанд эректильная дисфунксия чӣ аст. ин заифии мардонагӣ аст, вақте ки мардонагӣ хуб таранг намешавад барои алоқаи ҷинсӣ. Да, сабабош зиёд аст, дар ин бора боз гап мезанем ва вақте ки мо тамоми табобатҳоро ки кардем ёрдам накард, баъд следующий шаг қадами дигар ин гузоштани протез мешавад. бале, ин овардед шумо аз ширкати Прамедон. каме дар бораи ҳамин фалопротез маълумот медиҳед? ин протез аз ширкати Прамедон аст. Прамедон ин ширкати аргентинӣ аст. мо аз Аргентина заказ мекунем. ин одна компонентный протез аст. То есть хеле протез аст, дохили мардонагӣ ҷойгир мешавад ва кае ки бемор хоҳиши ҳамхобагӣ кардан пайдо кард, мегӯяд дастқатин росташ мекунад ва корша анҷом медиҳад. дар вақте ки установка мекунем дар мардонагӣ эстетически хуб метавад. баъзи одамон мебинад мегӯяд чӣ тиёқ аст. вақте ки уже дохили кавернозни тела мардонагӣ мо ҷойгир ки кардем ва афташ дигар хел мешавад. ва ин одна компонентна ҳаст бо трёхкомпонентна. Золотой стандарт ин трёхкомпонентна аст. Трёхкомпонентна бемор худаш регулировка мекунад эрексияшро. вақте ки хоҳиш пайдо шуд, специальная помпа ҳаст. помпаро чанд маротиба зер мекунад, мардонагӣ таранг мешавад, корша ки буд кард боз хуб меравад. бале, ҳозир бисёртар мо дар клиникаи Евромед одна компания мемонем. Охунҷон дар ҳама ҷарроҳӣ мо иштирок мекунӣ ва якҷоя ассистировать мекунӣ ва худат амалакай сар карди ҷарроҳӣ карданам. ҳамин ба фикри шахсии ту барои чӣ мо зиёдтар дар Тоҷикистон ҳамин як компонента мегузорем? ҳарчанд 3 компонента ин золотой стандарт аст дар тамоми ҷаҳон. аввало акай Умарҷон, салому алайкум як бор дигар. хоб ташаккур зиёд барои подкаст даъват кардан. хоб зиёда аз 100 ҷарроҳӣ гузарондем, қариб ҳамаш ки одна компания аст. бо кадом хотир саволи дуруст аст? раҳмат, ташаккур барои савол. хоб якум ки мо ҳамин чизро аз Аргентина заказ мекунем. пеш аз оне ки заказ мекунем, мо ба бемор консултатсия гузаронда мешавад, фаҳмонда мешавад ки чӣ хел аз ин протез чӣ аст ва якум мо нархашро нигоҳ мекунем. хоб якум нархашро мекунем. барои мо ҳамин Прамедон туб одна компонентни ки аст ба мо беҳад қулай аст. зеро ки мо агар трёхкомпонент монем бо ҳамун нарху навое ки дар ҳамун ҷо мефурӯшанд, хоб дар хориҷа мефурӯшанд, хеле гаронтар аст. зиёдтар ҳамин экономически гӯем тарафашро нигоҳ мекунем, ба хотире ки трёхкомпонентни он чизе ки дар Аврупо Амрико мегузоранд зиёдтар нархаш бениҳоят гарон аст ва бояд қайд кард ҳаминам Ёқубҷон аллакай мо аз Амрико ҳам шурӯъ кардем оварданашро ва ҳам фарқият дорад албатта.
یعقوب چی فرق دارد این از شرکت ریجیکونه که میگیریم کمی گرانتر است ادنا کمپانی است یا کمپانی تا مثل همین لیکن چی فرق دارد аз дигар ширкатҳо камтар мулоимтар аст боли естествени аст ҳангоми мисол агар мо про медона монем беморон бисёр шикоят доранд ки камтар сахт аст ва дуқада карданаш камтар мушкилӣ дорад ус ширкате ки аз Америка мо оварда истодаем ва камтар мулоимтар аст ва барои беморон бисёртар маъқул аст. яке аз камбудиҳое ки ҳамин бисёр беморон яқубҷон шикоят мекунанд айнан ҳамин аст меги ака вақте ҳамин шумо протеза мондед ман камтар неудобно аст гаштанам ба хотире ки доимо ҳамин мардонагиам сахт намоён мешавад ки гӯё ки сахт аст дар зери ҳамон гӯем либос ва дар ин суратҳо шумо чӣ кор мекунед? дар ҳақиқат агар ба ман бошад ман ҳамаи беморро дар трёхкомпонент мемонам яъне вай боли естествени аст бемор худаш эрексияро вызыват мекунад таранг мешавад бо хоҳиш ки вуҷуд хобуш мекунад но аз ҷиҳате ки маблағ танҳо арзиши трёхкомпонент тоқа протез бе пули оператсия ва дигар чизҳо қариб 6,500 евро аст ва ин пули калон аст барои халқи химо барои ҳамин як чизе аст ки агар бемор эмоционально тайёр бошад оста ҳамин чизам одат мекунад ба мисли ки як коронка мемонӣ аввал да чӣ хел аст дандон да коронка як чизи лишни да назар метавад ва камтар ки вақт ки гузашт одат мекунӣ уже дига аҳамиятшам наметӣ ва и проблемаи вазнин нест ба фикри ман любой хел метавонӣ сини боло кунӣ турсик меқапашам хел меса метавонӣ сини поёнуш кунӣ ягон проблема надорад. шумо яқубҷон пас аз оне ки протеза мегузоред бемор мебиёяд ягон гӯем ки курс ё ки дарс ё фаҳмондиҳиё мегузаронед? албатта Умар Юсуфович пес аз оне ки мо ҷарроҳӣ мегузаронем аввал консултатсия гузаронда мешавад ба бемор пурра фаҳмонда мешавад ки чӣ хеле аст протез. Хоб баъд аз гузоштани протез баъд аз ҷарроҳӣ албатта ки хоб баъд аз захмҳо маҳкам шидан мо ба бемор нишон медиҳем. Хоб нигоҳ кунед мо ба бисёр беморон дар вақти консултатсия чӣ хел мефаҳмонам мегӯям ки шумо дар синни 18 будед ҷавон будед шумо мисол духтарро медидед бо таври автоматӣ мардонагӣ таранг мешуд ҳозир ки мисол проблема доред мушкили ҳамин бо алоқаи ҷинсӣ мушкили бо ҳамин мардонагӣ аст бо таври автоматӣ таранг намешавад ва ҳамчунин чӣ хеле ки бо даст шумо рост мекунед алоқа мекунед ва ҳамчунин баъди алоқаи ҷинсӣ шумо хоб мекунед боз ба бемор гуфта мешавад ки агар шумо тамомам кардед нутфаи шумо баромад ҳам ин мардонагӣ хоб намекунад баъди протез гузоштан яъне ки шумо то он даме ки худ хаста нашудед ё то он даме ки мисол гирем агар оилаашонро қаноат накунанд то ҳамон дам алоқаи ҷинсиро давом кунад вақтире ки як кори аҷоиб шудагӣ буд як бемор омад яқубҷон дар вилояти сух вақте приём доштем як бемор аз масҷид омад гуфт ки ака ман мушкили эректилная дисфунксия дорам аз кӯдаким узи мардонагиам ба фикри худаш таранг аст лекин оно аз сабаби ки дидагӣ нестанд дар ҳаёт чун аз кӯдакӣ ки нимкола таранг буд гумон мекард ки ҳамин қаб бояд бошад баъдан мо каверҷия кардем дидем ки ҳамин хел аст мегӯяд ҳо мегӯяд лекин сахт аст мегӯям не ин сахт нест ин пурра нест ин барои алоқаи ҷинсӣ кифоя нест баъдан гуфт ин хел бошад мушкилиро ёбед ёфтем хай венозную утечка дигар мушкилиҳо дошт оиладор буд то ҳанӯз алоқаи ҷинсӣ кардагӣ набуд аллакай як сол зиёд зиндагӣ мекард. Хоб пас аз он мо маслиҳат додем ба душанбе биёд ҷарроҳиро мегузаронем ҷарроҳиро гузарондем ҳамаш хуб пас аз 1-2 моҳ пас мегардад мебиёяд мегӯяд ака Умар шумо чӣ хел протез мондед протезтон кор намекунад ман ҳайрон шудам чӣ хел кор намекунад ин чунон сахт аст ки деворро гӯем шикоф мекунад мегӯяд кор намекунад ҳамроҳи модараш омадагӣ буд ба ёд бошад кабинети шумо даштагӣ буд файрод кардам рафтем суҳбат кардем мегӯям чӣ ба кор намекунад мегӯяд ки тест тамом мекунам мегӯям бародар шумо тест тамом мекунед дар ҳолати физиологӣ масалан дигар беморон вақте ки алоқаи ҷинсӣ мекунанд тамом кардан тест барои барқарор кардани дуюм маротиба вақт дар кор аст 1 соат ё ки 2 соат шояд ки нашавад аз шумо чӣ шумо мушкили дига надоред шумо як бор алоқаи ҷинсӣ кардед тамом кардед давом додан гиред шумода чӣ мушкил аст баъд гуфт ки ака рост мегӯӣ баъд рафт ҳамин хел гум шуд пас аз чанд вақт ҳозир галасаҳоишам аст ки ака мегӯяд моҳи ҳамин август бояд фарзанддор шавам шумо манда ганда хизмат кардед баъзе одамо дар ҳақиқат барои чӣ гуфтам ки фаҳмондадиҳӣ мегузаронем ё ин ки не ин чиз муҳим аст баъзе одамо дар ҳақиқат намедонанд масалан дар ҳаёташ алоқаи ҷинсӣ кардагӣ набошад вай бечора аз куҷо мефаҳмад ки ин чӣ аст ва чӣ гуна ин чиро истифода бурда мешавад барои ҳамин фикр мекунам ки ҳамин 100 нафаре ки гузарондагӣ ҳастем зиёд ҳатто мо бо ҳамаш контакт дорем рақамҳои телефоншонро дорем баъзе вақт баъзеҳо шумо файрод мекунем ки ака чӣ хел аст зиндагӣ аст чӣ хел аст чӣ хел рафта истодааст ё мушкилӣ дорӣ ё ин ки не ба хотире ки баъзе вақт камбудиҳо мешавад. Хуб Яқубҷон Алдинович барои кадом беморон мо фалопротеза мегузорем барои кадом
бемориҳои эректилияи дисфунксия сабабош зонда чӣ аст ки мо дигар намешавад мо маҷбур мешавем ки фалопротез гузорем. خیلی که میگن همه دشمنی اساسی برای ارکتیل دیسفونکسیا این بیماری قند خون است، ساختن دیابت است. ساختن دیابت بیماری قند خون هم رگو رو قوق میکند، هم بفتوی عصب رو قوق میکند و اندوتلیوم مکاورنوزن تیلو رو ویران میکند. تو همین همه مکانیزمایی که ارکتسیا در ترانشوی مردانگی در جاوگو است، همون بیماری قند خون همش در ضرر میکند. و چیزی که گفتیم 100 نفری که ما موندیم در حقیقت به نهایت زیاد است بیماران. و اون دخترکی که ما پروتزور از اون که زکاس میکنیم و میگه که شما از فدرالنی کلینیک مسکو در زیادتر موندید. این بیاد اپوتی کالون از برای ما. و از همین 100 نفر قریب که 75-80% بیماری قند داشتن. برای главный враг دشمن اساسی برای ضعیفی مردانگی بیماری قند خون است. و اصلا دیگه بیماری مثل بیماری‌های модарзодии, норасои рагои хун, артериальная недостаточность, венозная утечка. Ҳастанд бемориҳое ки баъд аз приапизм, ҳастанд бемориҳое ки ҳангоми эрексия шудан дигар эрексияшон мардангиш хуб намеравад дар муддати чанд соат, баъд аз он фиброз пайдо мешавад. То есть ҳамун кавернозни тило қоқ мешавад. Сабабош зиёд аст ака. Масъалаи боз дигар беморӣ ҳам ҳастанд, мо аз ҳамон 20% дигараш аҳамият додагӣ бошед бемории атеросклероз, гипертоническая болезнь. Гипертоническая болезнь боз чӣ буд? Ожирение боз як чиз дигар буд, аҳамият додагӣ бошед боядтон бошад. Нои ҳастанд ки травма гирифтагӣ буд. аз панҷакет буд боядтон бошад, умуман бемор раҳ намегашт, хеле мо кӯмак кардем, ҳам инвалид буд. Ва ҳастанд хеле ҳолатое ки дигар дороҳо кӯмак намекунанд, мо маҷбур мешем. Як бемор доштам, ами эректильная дисфункция дошт, мардонагиш суз буд, чанд ҷо мерафт, табобат мекард ва дар куҷои хонаст ки равғони сиёҳдона аз ҳамаи чӣ даво аст. фикр кардааст ки ҳамин рӯғани сиёҳдонаро ман ба шприц гирифта дар мардонагиам укол кам, шояд эрексияи ман мардонагиам хуб мешавад. мутаассифона хел нест, як чизи тоза нест барои организм ворид кардан, тим более укол қатъи. баъд аз укол кардан чанд пагоҳи дигар уже мардонагӣ варам мекунад, чирк мегирад. хеле ҳолатода ҳами спасад кардани ҳамин мардонагӣ беҳад мушкил аст. яхе ҳолатода полностью мепартоишад. хай бахти бемор баландӣ кард, рафтан буридан, чок кардан, ҳама чиркуро баровардан, сос шидаст, лекин эрексия нест дигар. барои ки ҳамон рагое ки ҷавобгӯ ҳастанд дар бораи эрексия ҳамаш уже қоқ шидагӣ аст. ҳам беморам омодагӣ буд, мо протезаш мондем, айни ҳол розӣ аст. баъзе кейсҳое ки мо дӯстони азиз нақл мекунем, шояд баъзеҳо фикр мекунанд ки мо нақл мекунем, лекин номи шуморо намегирем. дӯстони азиз, шумо ташвиш нашед ки мо масалан шояд ки шумо навора дидеста бошед. бисёре ном мебинам подкастта ва фикр мекунанд ки моро шинохтанд, шуморо ҳеҷ кас намешиносад, балки мо номи шуморо нагуфтам. ҳолати аҷоиб ҳамин бемор ин буд ки мегӯяд ки фарзандаш равғони сиёҳдона меорад, дар 2-3 рӯз аллакай тамом мешавад. ин куҷо мешавад мегӯяд, баъд мегӯянд ки гирифта ҳамом тез медорад 3-4 бор. пас аз 3-4 рӯз аллакай тамом мешавад. чанд бор мекунад нотарсии одам мебинед. яъне ҳамин масъалаи эректильная дисфунксия ҳамин масъалае аст ки бемор дигар отчаяние мешавад ва ба ҳама чӣ розӣ аст, чӣ табобатҳое гӯй мекунад. ва барои ҳамин одамоне ки эректильная дисфунксия тяжелой степени доранд, ҳолатшон вазм баъди протез мондан бисёрш розиянд. чанд фоиз аз бемороне ки мо мегузорем охунҷон меоянд мегӯянд ки ака мо миннатдорем аз шумо ки мо да протеза гузоштед. умар исушам хеле статистика ҳаст дар хориҷа, дар тарафҳои аврупо ҳастанд, 85-90%-ро ташкил мекунад. мо зиёда аз 100 ки гузоштем, мо ҳар як беморро медонем, ҳар як бемор қати контакт ҳастем, медонем, гап мезанем, ҳамсуҳбат мешавем ҳар моҳ як маротиба. хоб зиёда аз 90%-ашон розӣ ҳастанд, хурсанд ҳастанд, то ҳатто баъзеашон худашон мебиёяд. ман худам бемор дорам, бемори ҷавон ҳастанд. хоб вай кас тӯли 1 сол зиндагӣ мекунад, мутаассифона ягон хел алоқаи ҷинсӣ нест. баъд хонагиҳо хабардор мешаванд, мегӯянд ягон навигарӣ ҳаст, дигар ҳаст, гуфта мепурсанд, кай алоқаи ҷинсӣ набошад, навигарӣ аз куҷо мешавад, фарзанд аз куҷо мешавад. хоб боз ҳам хел 3-6 моҳи дигар мегардадам, хел баъд яки наворҳои маро мебинанд дар инстаграм. бачаи ҷавон 24 сола мебиёяд, ҳама хуб аст, тану туш ҳама нағз аст, зоҳиран зебо аст, писар зебо аст, аммо мардонагӣ кор намекунад. мегӯяд омадааст ҳамин хел ғамгин
акаҷон мегӯяд ман тамоми кора кардесам, мегӯяд то 1 сол зиёд мешавад ки ман табобат гирифтесам, мегӯяд аммо мутаассифона ягон ки алоқа карда наметавонам, мардонагӣ таранг намешавад, мегӯяд ман фикр мекардам ки чикали ки шумо гуфтед Умар Юсуфович ҳамон бемороне ки аз аввал мардонагиашон хуб таранг намешуд намедонанд ки тарангӣ то чӣ дараҷаро бояд бошад. Бале вай кас ҳам намедонист, вай кас хиёл мекард ки ҳамон тарангие ки дорад вай ҳамон ба алоқаи ҷинсӣ басанда аст, лек вақте ки оиладор мешавад мебинад алоқаи ҷинсӣ намешавад, намедорояд. хоб бо ҳамин тариқ мо аз онҳо таҳлилҳои лозимаро гирифтем, гармоно мебинем ҳама ҷош аст, ҳама тинҷ аст. баъд мо дар охир як укол кардем, уколи каверҷект ба узи мардонагӣ худаш кардем. дар доплер дидем ки дар он ҷо рагҳои хунгард яъне ки артерияҳо кам буданд. бале норасоигии артерия, яъне ки мо инҷа бояд фаҳмонем ки барое ки эрекция пайдо шавад бояд ҳамон дар узи мардонагӣ хун биёяд, хун ҷамъ шавад, бо ҳамин тариқ эрекция пайдо мешавад. ва дар ин ҷо бошад аз ҳисобе ки артерияҳо кам буданд узи мардонагӣ то ба охир таранг намешавад, яъне ки таранг ҳам шавад алоқаи ҷинсӣ карда намешавад. ин аллакай заифии мардонагӣ аст. ба вай кас ман Умар Азизович бо шумо Умар Юсуфович бо шумо протез мондем, дар хотир дошта бошед писари ҷавони 24 сола то ҳозир 1 моҳда 2 бор ё 3 бор наояд, вай ҳисоб нест. ҳама вақт мебиёяд акай Охунҷон аз шумо қарздор, акай Охунҷон раҳмат. охир дар ҳамин байн мондагӣ буд писари ҷавон, қариб монда буд ки ҷавон ҷудо шавад. хай акай Умарҷон инҷа мардҳо бояд то ки худашонро фикр накунад, алоқа яке аз процессе мебошад ки бояд ҳам зан ва ҳам мард бояд аз он ҳаловат баранд. хоб ҳаминҷа ман як моментро гуфтанӣ ҳастам. Ёқубҷон Алиевич гуфтанд ки душмани асосӣ ин қанд аст, гуфтанд барои ҳамон мардонагӣ таранг шуданаш. хоб бисёр беморон мебиёянд, хеле ки ман да омадагӣ ҳастанд, якум савол доранд, аллакай онҳо қанд ҳастанд, медонанд, мегӯянд ки акай Охунҷон мегӯяд ҳозир ман қанд дорам, шумо ҷарроҳӣ мекунед, мегӯяд чӣ хел захми ман маҳкам мешавад, мегӯяд. ин хел беморҳо бисёр ҳастанд, барое ки мо бисёртар дар бораи ҳамон протез монданӣ ки шудем, бисёри онҳо 70-75% қанд доранд. ба онҳо мо гуфтанӣ ҳастем ки ба ҳар яки онҳо аввал консултатсияи эндокринолог гузошта мешавад, яъне ки онҳо табобат мегиранд, парҳезҳои лозима ҳастанд онҳоро мекунанд ва доруҳое ки доранд онҳоро истифода мебаранд. баъд аз 1 моҳе ки қандшон норма мешавад, нормада мебиёяд, баъд мо ҷарроҳиро сар мекунем. бинед бемороне дорем ки ҷавон ҳастанд, хоб ҷавонон ҳастанд, онҳоро бояд фикр кунем мо, барое ки ози бемори яке аз мондагии 24 сола аст, вай аз куҷо медонад чӣ қадар зиндагӣ мекунад, мумкин 60-80 бояд бошад, иншоалло насиб хай худо умрашро дароз кунад. хоб ба он нафар мондагӣ ҳастем, чӣ ки гуфтем пирамидон туб худаш 5000 гарантия додагӣ аст, то есть 5000 қатшавӣ ростшавӣ гарантия додагӣ аст, зиёда аз 5000. хоб метавонад ки ҳамон нафароне ки ҷавон ҳастанд, бисёр истифода бурдан ҳамин чиз шиканад протез. дар ин хел ҳолатҳо чӣ кор карда мешавад? ҳамин протез боз иваз карда мешаваду халос, боз ҳамон 5000 зиёда аз 5000 гарантия дорад, то охири умра мебарад. тамом дигар ҳамин қадар камбудӣ доштанаш мумкин аст протез. хоб Ёқубҷон баъзе ҳолатҳо ҳастанд, хеле беморо шумо дам буд, ман дам буд, бояд боша суҳбат кардаги ҳастем, мегӯ ки ака шумо дига имконият надоред, шумо дига шанси табобатёбӣ надоред, масалан 40 сола 45 сола аст, мегӯ ки ҳамин охирон марҳила ин фалопротезирование аст, шумо бояд ҳамин накунед, дига роҳ надоред. ва баъзе онҳо бо ягон сабаб яъне отказ мекунанд, намекунанд ҳамин ҷоро. ба фикри шумо ҳамин сабабош дар чӣ аст ки отказ мекунанд? ба фикри ман тарс доранд ки чӣ хеле ки пеш буд мардонагӣ ҳам хеле роҳата намебинанд. ин фикри хато аст. бисёриҳо фикри фарзанддор шудан ҳам доранд, фикр мекунанд ки ояндада фарзанддор шудан наметавонанд. бисёриҳо фикр мекунанд ки мушкилӣ барои пешоб кардан мешаванд. ин чизам хато аст. ва финансовая сторона, ин чизам бояд учитывать кунем ки бисёриҳо шароит надоранд. бовар ки Ёқубҷон баъзеҳош буд шароити 100% ҳам дошт. масалан ман ба ёдам аст мегуфт ки ман раиси ноҳияи фалон ноҳия будам, шароитҳошон 100% аст, ягон камбудӣ надорад, лекин ба ҳар ҳол накард фарзанди хушад ҷарроҳиша. ин хеле ҳолат ҳам аст. ман фикр мекунам ки баъзе ҳолатҳо мо мефаҳмонем, баъзеҳо шояд ки намефаҳманд, фикр мекунанд ки ҳамин мо яъне фалопротез хаёл мекунанд ки мо чиз сунъӣ худи ҳамон узва сунъӣ мекунем да, яъне ҳамон мардонагиша пурра сунъӣ мекунем. хеле нест, мо фақат ҳамон гӯем ки бояд мардонагӣ шумо сахт шавад, ҳамона барқарор мекунем. тамом ҳамон мардонагӣ худатон меистад, пешобкунитон 100% фарзанддоршавитонам ягон монеа намешавад. баъзеҳо мегӯянд эсёр ҳамно аз худат нест, бовар кунед аз худатонда беҳтару хубтар аст, ба хотире ки аз худатон масалан як бор ҳозир барои чӣ гуфтам, барои тестамонкунӣ, баъзеҳо мегӯянд ки барои тестамонкунӣ ҳам Ёқубҷон ҳамин мешавад ки мо ҳам мекунем. чӣ фикр дорӣ? баъзе беморҳо масалан мегӯянд ки ман 100% ман 5 бор алоқаи ҷинсӣ мекунам, ки ҳама вақт тестамон мекунам.
ба фикри шумо амира мондан шарт аст ё не? Ну агар тамоми талаботро мо ки истифода бурдем, тест тамомкуниш бартараф нашуд ва бемор ҳамхобагӣ мекунад, гуфти гапо то 1 минута тамом мекунад, дарш наметавонад занака розӣ кардан, я думаю, что фикр мекунам смысл ҳаст. хоҳиши бемор метавонад дар мо ҳамчун показания 100%. бале. баъзе ҳолатҳо ҳастанд ки мо дар рекомендатсия омадагӣ аст ки бояд қам бошад, баъд монӣ, фалон чизо бошад монӣ. ҳолатҳое аст бемор мебиёд мегӯяд ака 5 сол шуд ман масалан дороҳои барои ба қавле дар хунак ва аз бутил мехӯрам, ман безор шудам ҳамин чиз. дар ин ҳолатҳо ҳам ҳастанд ки мо пешниҳод мекунем, мегӯем ака ин хел вариант ҳаст. Агар хоҳед доимо дору хӯрдан як барои беморам як ноша як проблема аст. пеш аз ҳамхобагӣ кардан, тайёрӣ дидан, рафта дору хӯрдан, 1 соат, 1.5 соат, 2 соат интизор шудан, баъд ҳамхобагӣ кардан, як хел беморон мегӯям дар ҷонам зад ҳамин чиз. ё ягон роҳи ҳалли дига шамад. Ва ҳастанд беморон ки мегӯянд ман дору ёрдам мекунад. Яки 80% мисол бедору там 40% заиб, 50% таранг мешавад, дору қати 80%, 90% мада намефорам. Мада як кор ки ҳамин 100% таранг шавад. хоҳиши беморам инҷо учитват карда мешавад. Лекин мо касе ки пеши мо омада камар мо вайёро ҷарроҳӣ намекунем. Мо ҳама вақт якум дараҷа табобат, дуюм дараҷа табобат, сеюм дараҷа табобат дидем ки нашид, баъд протез мегузорем. Ва беморое ки назди мо мебиёнд, аллакай уже вайё 10-20 духтура уже гаштагӣ ҳастанд, дар муддати 5 сол, 10 сол табобат ёфтагӣ. Ва чӣ хеле ки статистика дар ҳақиқат ин беморон зиёд ҳастанд. Статистика мегӯяд ки дар тамоми дунё 150 миллион мардо аз заифии мардонагӣ, эрективная дисфунксия азият мекашанд. Ва бо прогноз аст ки дар оянда метавонад то 300 миллиона шавад. Аз учитывая образи зиндагӣ ва неправильное питание, сигаркашӣ ва вазни зиёдагӣ метавонад статистика зиёд шавад. Баъд ба фикри ман статистикам чизам камтар нодуруст аст. Бисёр одамое ки заифии мардонагӣ доранд, як хелаш гипоганадизм дорад. Мегӯяд мада дар кор нест, ман хоҳиш надорам, мада дар кор нест. Як беморӣ аст ишам. Ва бисёр халқи мо бо изо мекашанд. Намедонад куҷо баранд. Изо мекашад барои духтура бигӯяд ки ака ман 1 сол шуд қати занам хоб намекунам, мардонагим кор намекунам. Шарм дорам. Ва амин наворое ки мо мекунем беҳад хуб аст. Одам мебинад мегӯяд проблема аст, мадам ҳаст, ман зиндагим ҳар рӯз қати занак ҷанга. Бешухӣ ҳамин занак аку ҳама мардакем розиш ки накунӣ, ака бояд ростша гап зани ҳамчун духтур занакам навз дорад. Розиш ки накардӣ баъд ваям ба меравам телефон қатисмат мекунад хеле шид. Занакам бояд розӣ кардан. бале, Ёқуб Алдинович пеши гапи шумо ҳамин чизро гуфтед, бисёр беҳад муҳим қалт кардед. Бинед ҳар як ҷарроҳие ки мегузаронем Умар Юсуфович дар телеграм канал мегузорем мо, то ин ки беморро бинанд ки ҳастам хел чизо. Як дер боз нагузашта, як ҳафта фикр мекунам гузаштааст, як бемор мебиёяд бо ҳамсари худ, ду кас мебиёянд. Хоб ду кас мебиёянд, мешинанд дар назди ман, хай шикоятҳо сар мешавад, мегӯяд алоқаи ҷинсим суст аст, мегӯяд мард. Занаш аз он ҷо мегӯяд ки нест умуман мегӯяд. Мард мегӯяд суст аст, занаш мегӯяд нест мегӯяд. Ман ҳамин қадар мешавад мегӯяд ки оилаашон мегӯяд. Ҳамин қадар мешавад мегӯям ки як бор духтур рав, лек намераванд мегӯяд. Хоб мард ҳамун чизе ки алоқа надоранд, аз аввал чихел ки розӣ ҳастанд. Дигар хоҳишам нест ин хел гирем. Аммо занаш наворҳоро дидагӣ ҳастанд, охир мегӯяд ин хел намешавад мегӯяд. Тамоми рӯз асабӣ, тамоми ҷангу ҷидо, ҳама аз пушти ҳамин шидаист аст мегӯяд. Ман медонам мегӯяд наворҳои шуморо дидагӣ ҳастанд. Дар ҳақиқат рост аст. Алоқа набошад, стресс зиёд мешавад, гормони кортизол баланд мешавад, дигар аз тарафи зан гапгардонӣ, мунокишаҳои зиёд ҳамин хел аст. Хоб ҳангоми занаш ин касро худаш овардагӣ ҳастанд. мегӯянд ака мегӯяд гир ҳамин каса протезмон мегӯяд. Мегӯям бестед истед, мегӯям айтавлиҳои лозима мегузаронем, мебинем агар дар ҳақиқат лозим бошад, баъд мо мегузорем ҳамин чиза. Мо аввал тавбат карда мебинем. Лек баъд маълум мешавад ки алоқаи ҷинсишон заиф неву тамоман нест. Тӯли 8 сол мешавад. Бемор худаш 12-13 сол шуд қанд доранд. чӣ ки Ёқуб Алдинович аллакай гуфтанд, душмани асосии мардонагӣ ин қанд аст. Эрексия намешавад. Хоб ин кас тӯли 8 сол мешавад ки хоб заифии мардонагӣ доранд. То ин умуман алоқа нест. тӯли 8 сол шудагӣ аст. ин кас мард фикр кардагӣ аст ки хай тамом ҳамин қати дига ман наметавонам дига алоқа кардан. Ҳамин гуфтанд не ки аввал омадагишон дар камтар изо кашидан, алоқаи ҷинсӣ суст аст. Ин клиник аст. Вақте ки мо савол ҷавоб кардем, баъд маълум шуд ки 8 сол шуд алоқаи ҷинсишон нестанд. Ва ҳамчунин вақте ки мо
интракавернозна каверҷек кардем, дар узи дидем аллакай рагҳои хунгард қариб ки мондагӣ нест. Ёкуҷон Ильич қариб ки мондагӣ нест ва баъд ба хулоса омадаем ки ба он кас низ протез мегузорем, ҳоле ки он кас заказ кардагӣ ҳастанд, навбати ҷарроҳиашон аллакай мондагӣ ҳастем. Хулоса ма чӣ гуфтанӣ ҳастам, наворҳое ки мо мекунем беҳад хуб ҳастанд. Аз кадом ҷиҳат мардум мебинанд ки ҳамин чизҳо табобат доранд. То ҳамин замон ҳамин мард фикр мекард ки тамом ҳамин қати дигар алоқа карда наметавонад, дигар точкаро монда буд, ҳамн нуқтаро монда буд ки тамом ҳамин қати. Лекс оилаашон дидан, гирифтан, овардан, консултатсия гузаронда шуд. Ҳозир хеле розӣ ҳастанд, мегӯянд мо бо як бор дига зинда шидем гӯё мегӯянд. як чизи муҳим дӯстони азиз фаромӯш накунед ки ҳар чизе ки ин мавзӯи интимни аст, ҳар нафаре ки назди мо меояд, мо ягон вақт шуморо ягон ҷудо нишон наметиҳем. Ин конфиденсиал мемонад, яъне ин махфӣ мемонад. Чӣ бо Ёқубҷон Алдинович суҳбат кардед шумо, чӣ бо Охунҷон Низбасаров, ин чиз байни шумо худатон мемонад суҳбат. Дар ягон ҷо нишонам наметиҳед ва мо ҳуқуқам надорем дар ягон ҷо ягон каса гӯем ки ин мардак ҳамин хеле проблема дорад. Ҳастанд одамои наздике ки ҳар рӯз мо бинем чандин нафаро мо протез мондагӣ ҳастем. Мебиёнд дӯстека суҳбат мекунем, мо ягон бор дар ин мавзӯъ суҳбат ҳам намекунем, қачон ки масалан амрааш аст ҳамроҳ бо он кас нафаҳмад ки ҳамин мардак ҳамин хеле мушкилӣ дошт, мо ҳамон каса проблемашро бартараф кардем. Хуб, Ёқубҷон Алдинович гирифтани размер чӣ гуна сурат мегирад? Камтар дар бораи ҷарроҳиёш суҳбат кардем, беҳад хуб мешавад, ба хотире ки бисёр беморҳо тарс ҳам доранд аз ҷарроҳиё. Яке аз сабабҳое гуфтем ки отказ кардан аз протез ин тарс аст ки ман шояд ки ягон дард мекунад, ягон мушкилиҳо мешавад. худи ҷарроҳӣ чӣ гуна мегузарад Ёқубҷон Алдинович ва размер гирифтан чӣ гуна сурат мегирад? ҷарроҳӣ бо анестезияи спиналӣ, яъне аз миён укол карах мекунем, мо аз миён поён уже бемор дардро ҳис намекунад. Разрез майдак 4-5 сантиметр пеноскратальный мегӯянд, мардонагӣ аст, инҷа мояҳо қадар мебурад. мо ҷудо мекунем дута кавернозни тела. Мардонагӣ аз ду кавернозни тела иборат аст. Дохили ҳар як кадоми яктаями гузошта мешавад. خب размер чӣ гирифта мешавад? Размер танҳо ҳангоми ҷарроҳӣ кардан. Вақте ки мо инро мекушоем, размер мегирем, чанд сантиметр тарафи боло меравад, чанд сантиметр тарафи дохил меравад, тарафи ношкош. Ва мо мебинем 18 сантиметр, 20 сантиметр, 24 сантиметр. Ва дар ҳангоми ҷарроҳӣ ҳамин хели протеза мо 5 та дорем. 5 размерный ряд дорем. Аз ҳамун размере ки дар мардонагӣ гирифтем, ҳамун интихоб карда мемонем. бале баъзеҳо масалан мегӯяд ки мо заказ мекунем аз шумо кай ҷарроҳиро мегузаронед. дӯстони азиз, шумо агар заказ ҳам карда бошед, мо чанд размер заказ мекунем пешакӣ, ба хотире ки агар ҳолатҳое ҳастанд ки мо масалан медонем ки тахминан дар шумо ҳамин 110 размер меравад, лекин мебинем дар вақти ҷарроҳӣ дар шумо 100 лозим мешавад. шояд ягон фиброз доред, бужиро карда намешавад, ягон мушкили дигар доред, мо маҷбур мешавем ки размери дигар истифода барем ва ин размери заказ кардагии шуморо масалан мо барои дигар нафар бо мегузорем. Яъне ки шумо дар ин масъала бояд ташвиш накашед. Мо масалан ҳозир дорем 2-3 протез дар клиника ҳаст, лекин ҷарроҳиҳоро ҳозир манъ кардагӣ ҳастем, ба хотире ки ҳозир протезо ҳама рият размерни рият наомадагӣ аст. Мо ҳамаша ҷамъ мекунем, баъдан мегузорем. Ёқубҷон, соли гузашта мо қариб 100 та кардем. Ба фикри шумо прогностически имсол шояд камтар шавад. Ба хотири чӣ? ба хотире ки ино накопительни ва ё дорад. Бисёр оное ки назди мо омадагӣ буданд, ба ё томо шуд баъзе беморие буданд ки аллакай 8 сол 10 сол шуд умуман алоқаи ҷинсӣ надорад. Умуман қанд дорад, задагӣ аст. Як бор Узбекистон рафтагӣ аст, як бемор аз Панҷакен доштем, ба ё томо шуд. шояд он нафар моро тамошо кунам. мегӯяд ман Узбекистон рафта будам 10 сол пеш, мана гуфта буданд ки ту бояд протез монӣ, гуфта буданд ки Ҳиндустон бира ё ин ки Русия бира. аллакай ҳамон вақт 8 сол ё 10 сол шуд гузашт. Ман хе дига хай гуфтам кай успед мекунам равам. Дига шумода лозим нест ягон ҷо рафтан, на Русия ё ин ки Ҳиндустон, ягон ҷо марҳамат биёед, мо худамон дар клиника Евромед ин чизро мегузорем. аллакай таҷрибамон бениҳоят баланд шуд. 3 компания намехоҳед, марҳамат, ҳадан компания не, марҳамат. чӣ хеле ҳам нархи арзон, ҳам дар ҷои худатон ҷарроҳӣ мешавед ва шумо яъне ташвиш нашавед. ин чиз конфиденсиал мемонад. мо ягон нафари дӯстони шумо, рафиқони шуморо намегем ки шумо ҳамин ҷарроҳиро гузарондагӣ ҳастед. хуб, ҷарроҳӣ чанд дақиқа мегузарад ва чанд вақт пас бемор метавонад ба алоқаи ҷинсӣ баргардад? خب ҷарроҳие ки мо мегузаронем оиди фалопротез чӣ хеле ки гуфтем пеноскратальный мешавад. ҷарроҳӣ аз 40 дақиқа то 1 соату 20 дақиқа давом карданаш мумкин аст. ин вобаста аст ба ҳамон кавернозни телои ҳамон бемор.
خب баъзе ҳолатҳои шудагӣ ҳастанд ки дар он ҷо бляшкаҳо буданд, дар рӯзи мардонагиашон яке кам хел гирем сахтча ҳамон бофтаи сахт шудагӣ мондагӣ буд. мо то онҳоро бартараф мекунем, то протезро ҷо мекунем, камтар вақт зиёдтар мегузарад. Хоб он нафароне ки танҳо қанд доранд ё ки ҳамон артериальный недостаточность ки норастогии артерия доранд, хоб ба он нафаро қариб то 40 дақиқара мо ҷарроҳиро буд мекунем. Хоб баъд аз буд кардани ҷарроҳӣ ҳар як рӯз мо ба бемор перевязка мегузаронем, яъне ки тоза мекунем ҷои ҷарроҳиашонро. баъде ки ҷои ҷарроҳиашон захмашон маҳкам шуд, ман аллакай як бор худам нишон медиҳам ки чӣ қадр рост мешавад. Ногуфтан ҳамонад ки бемороне ки қанд доранд, ҷои захмашон камтар дертар маҳкам мешавад. хоб бемороне ки қанд надоранд, аз ҳисоби фишор баландиҳое ки дигар проблемаҳои мушкилие ки ҳастанд, заифи мардонагӣ доранд, ба онҳо мо протез гузоштем, онҳо дар 30 рӯз метавонанд аллакай алоқаи ҷинсиро сар кунанд. он нафароне ки қанд доранд, камтар дертар 40-45 рӯз аллакай алоқаи ҷинсияшонро метавонанд сар кунанд. ҳамонам мо аввал мебинем, контрол мекунем, вақте ки дидем диламон пур шуд, баъд мегӯем ки ба шумо алоқаи ҷинсӣ иҷозат аст ва ҳатман вақте ки алоқаи ҷинсиро мегузаронед, боз ба мо гӯед чӣ камбудӣ аст, чӣ бартарият дорад, ба мо ҳатман гӯед ки мо ҳамаи ҳамин чизҳоро боз ба назар гирем гуфта. фикр мекунам ки бартариятош беҳаниҳоят зиёд аст ва ягон беморро мо то қанд намегузорем, аз замин аввал то охира ҳамроҳӣ мекунем, мефаҳмонем ин масъалада бояд пешбар накунад. Ёқубҷон Алиевич, шумо дар хотир дошта бошед, як бемор назди шумо овардам ман. Бемор 63 сола буд. вай кас омадагӣ аст, аз ягон чиз шикоят надошт. Хоб танҳо як шикоят дорад ки мегӯяд ака узи мардонагим соз кор намекунад. Гарчанде ки пиронсол аст, ака гуфта гап мезанам, намедонам ба кадом хотир бошад. Хоб мегӯяд узи мардонагим кор намекунад. Гуфтам ҳар боре ки ман консултатсия мегузаронам, барои заифи мардонагӣ мегӯяд ҳатман дар бораи пешоб, ҳатман дар бораи беморие ки сапустиуш аст, дигар беморие аст, дорад ё надорад, ҳатман пурсида мешавад. Лекин он кас ягон хел шикоят накардан. Танҳо баъд аз пурсидан гуфтам шумо шабона пешобкунӣ мебароед? Мегӯяд бале десе бор мебароем, лекин проблема нест мегӯяд. Ман аллакай омӯхта шудагӣ ҳастам. Хоб баъд аз он гуфтам баъди пешоб кардан шумо ҳис мекунед ки камтар боз пешоб меояд, яъне ки то охира пешоб холӣ намешавад? Мегӯям бале. Мегӯяд инашам аст, лекин инашам проблема нест. Мегӯяд ман танҳо мардонагима соз кунед. Мегӯяд сеюм савол ҳамин буд ки напори пешоб, ҷарроҳини пешоб аввал мепарид, ҳозирам ҳам хел мепарад? Мегӯям не. Мегӯяд сус шудагӣ аст. Мегӯяд не ки инашам доктор нигоҳ накун. Мегӯяд ман давом протез гузор. Мегӯяд ман мардонагима таран кунам, алоқаи ҷинсима давом тием. Мегӯяд ки оила кати гап бисёр шуда истодааст. Мегӯяд мунокиша бисёр шуда истодааст. Мегӯяд ҳамин хел беморро Ёқубҷон Алиевич, ман аз шумо чӣ пурсиданӣ ҳастам? Вақте ки аденома доранд, он кас маълум буд, явно маълум буд ки аденома доранд, баъд аз узӣ карданам маълум шуд ки аденома доранд. ҳисси остаточная моча бокимондаи пешобшон зиёда аз 75 мл буд. ба ҳамин хел беморро чӣ кор бояд кард? Ёқубҷон Алиевич, бояд мушкили пешобкуниро бартараф кунӣ, аденомаро гирӣ, бокимондаи пешоб кам шавад, баъд метавонӣ протез монӣ. Барое ки пешобамаш наборад, риски острая задержка мочи зиёд шавад ва риски инфексия зиёд мешавад. дар инҷо зур қайд кардем, зур гуфтем ки аёд мо набуранд, ки одам мумкин нест мондани ин протез. барои ки бо ғайр аз аденома доштагӣ беморон, боз ба кадом беморон шумо намегузоред протеза? бемороне ки бемории рӯҳӣ доранд, мо хеле беморро монда наметавонем. Баъд аз стабилизатсия бояд ҳатман консултатсияи психиатрро гузарад, табобатлашро гирад. вақте ки мо иҷозат додам психиатрро, дар он ҳолат мо метавонем монем. бемороне ки аденома доранд, бемороне ки бокимондаи пешобшон зиёд аст, мо монда наметавонем, барое ки баъд аз гузоштани протез метавонад острая задержка мочи, бандшавии музмини пешоб шавад ва дар ин ҳолат ҷарроҳӣ кардан мода мушкил мешавад. яхе ҳолатҳода таҷҳизотҳои махсуси дароз дар кор ки мо то ҳамон аденомаро расем ва аденомашро гирем. инфексияи роҳҳои пешоб, бемориҳое ки бо рӯи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, беморие ки гипертония доранд, бениҳоят баланд аст фишори хуншон, беморие ки қанди хун доранд, стадии декомпенсатсия, яъне бамхе баланд меса паст намешавад. хеле ҳолатҳода то нормализатсия бемории қанди хун шуд мо намегирем ба ҷои ва ғайро. баъд як чиз дига аст Ёқубҷон, ки ҳамин дар ҳақиқат ҳозир мо акун як сол зиёдтар ин ҷарроҳиро баромондем. ба ҳар ҳол поздни осложнение ҳам дорад, яъне осложнениҳое ки мо интизорем, мо медонем ки ин чизҳо мешавад. ҳамон осложнениҳо кадоманд? дар кадом беморо мешавад? китоб мегӯяд ки то 6% метавонад осложнение шавад ва осложнение аз ҳамада безеб ҳамин эрозия мегӯянд. эрозия бисёртар области сараки мардонагида мешавад. худоро шукр, гуфти чизҳо мо дар клиникаи худ ягон оризаи безебро то рӯз надидем ва иншоалло оянда нам намебинем. но умедворем ки намебинем, но статистика есть статистика, китоб ҳаст китоб, мо 900 та мондем, ҳастанд клиникое ки зиёда аз 1000 та мондагианд. дар он ҷо мегӯянд ки мо зурем
дар ҳақиқат зӯранд. Академикам, профессорам зиёда аз 5000, 1000, 2000 мондагӣ мегӯянд мо статистикаи мо дошт то 6% ҳолатода осложнение мешавад. Независимо от ягон академики, профессори мешавад ва ё бу қадар таҷрибаи зиёд дорад. Ва аз ин чиз гурехта намешавад. Но хай то ҳол алҳамдулилло мода нашидааст, но ин чиза учитат кардан. баъд поздно инфитсирование ҳам ҳаст. Ман дар инам дар статистика хондам бисёртар дар бемороне ки бемории қанд доранд амно мешавад. Оное ки баъзе беморон аз беморон ин чизо аз беморон худашон вобастагӣ дорад. баъзеҳоро мо протез мегузорем, мегӯем ки ака шумо қандтона ба ҳар ҳол бояд паст нигоҳ доред. Шумо агар баланд нигоҳ доред, риски поздно инфитсирование, яъне ки инфексия гирифтан дар пас аз 6 моҳ бениҳоят баланд мешавад. барои оное ки мо мондем аллакай шояд бисёри моро бинанд, бародароне ки мо гузоштем ва бемории қанд доштанд, илтимос беаҳамият набошед, қандтона назорат кунед. Протез мондам гӯё ки дигар ба ман зарар надорад, ин хел намешавад. баъзе беморо дорам Яқуб, мегӯяд ки ман бемории қанд дорам, мегӯям дорои қандта мехӯрӣ, мегӯянд не. мегӯям чӣ намехӯрӣ? хай контрол мекунам, хай баҳона мекунам. ё ки фишор баландӣ дорам, мегӯям дорои масалан барои фишор баландитон барои чӣ доимо намехӯред? баҳона кардан мегирад. баъдан мефаҳмам ки бародар агар шумо нахӯред, шумо эректильная дисфунксия мешавед пас аз 6 моҳ ё ки 1 сол ё ки 2 сол ва шумо дигар тавбат намешед, дигар мардонагитон кор намекунад. ҳамин гапа мегӯяд ки пагоҳ доруша сар мекунад. барои қандаш, барои фишор баландиш дорушонро намехӯранд, лекин барои мардонагишон мегӯяд мехӯрад. мегӯяд ин таъсир мекунад, мегӯям бале таъсир мекунад. пас тамом аст, пагоҳ ман шуруш мекунам, мегӯяд сар мекунад. барои духтуроне ки бо ин беморо кор мекунед, масалан кардиолого ё ин ки эндокринолого, шумо ҳамун ин чизоро бояд истифода баред. ин лайфхакҳое ҳастанд ки шумо бо бемор метавонед озод истифода баред. гӯед ки ҳамин чиз оянда ҳамин хел мекунад. ака бугӯ агар гӯӣ ки ҳамин қанди ту оянда чашта кур мекунад ку, ба ҳар ҳол намехӯрад доруша, лекин гӯ агар мардонагита заиф мекунад ку, мехӯрад. барои ин чизоро аҳамият ин дӯстони азиз. Умар Юсуфович, бинед ҳамин бисёр нафар вақте бемор мебиёяд, ҳамин даромадан баробар як чиз мепурсад, як чиз метарсад. мегӯяд ози ман протез монам, акай хунҷон мегӯяд мардонагӣ ман майда намешавад мегӯяд. ё ин ки як категорияи дигар беморон ҳастанд, даромадан баробар як чиз дигарро мепурсанд, акай мегӯяд ман ин протеза мегузорам, гарантия дорад мегӯяд ҳамин чиз. ин чизро мо чӣ хел мефаҳмонем? Умар Юсуфович, боз фикри шуморо боз ман гӯш мекунам. вақте ки бемор медарояд, мепурсад, мегӯяд майда намекунад, ман ҳамвақт як хел мефаҳмонам. узви протези узви мардонагӣ на ба пешобкунии шумо, на ба омадани нутфа, на ба ҳиссиётнокии шумо, на ба дарозу хурд кардани шумо ягон хел таъсири манфӣ намерасонад. протез як вазифа дораду халос, танҳо узви мардонагии шуморо таранг нигоҳ доштан, халос, ҳамин қадар чиз. барое ки заифи мардонагӣ таранг намешавад ку, ин чиз танҳо таранг медорад. дигари савол, вақте ки дигари категорияи беморон вақте савол медиҳанд, ака мегӯяд ҳамин гарантия дорад, мегӯянд хай бисёртар пирансолон мебиёяд ҳамин чиз қати қанд, қати дигар калонсолон мебиёяд ва мегӯям акаҷон то даме ки зинда ҳастед ҳамин чиз ба шумо хизмат мекунад. бо кадом кутир прамидон туб худаш гарантини талон дорад. ҳамин ҳар як вақте протезро кушодем китобчаҳои худашон дорад. дар он ҷо гуфтагӣ шудагӣ аст ки зиёда аз 5000 бор ҳамин чизро кадр рост кунем, агар ҳамин чиз хизмат мекунад. зиёда аз 5000 бор гарантия медиҳад. ин 5000 бор ман фикр мекунам то 100 сол хизмат мекунад. агар ҳар рӯз алоқаи ҷинсӣ кунад, хай намедонам ҳисоб китоб канал накор мешавад. хеле мебарад. бале, баъд дар ҳақиқат барои ҳаҷм гуфтӣ бениҳоят хуб қайд кардӣ Яқуб. бисёр бемороне дорем ки аз ҳама чиз истифода кардагианд, мазу гелу крему титангелу ҳама чӣ. баъзеҳош ҷарроҳӣ ҳам шудагӣ буданд, бояд моша ҳисор буд. як бемор омдагӣ буд, лигаментотомия кардагӣ буд, нодуруст кардагӣ буд, бо мо гирифта уна дуруст кунондем маҷбурӣ. оиди ҳаҷм ҳастанд протезое ки ҳаҷми мардонагиро калон мекунанд ё ин ки баръакс хурд мекунанд? Яқуб, хурд намекунад, хеле протез нест. ҳаст протезои американский Бостон. производитель мегӯяд ки аз 1 сантиметр то 1,5 сантиметр дарознокиша ва ғафсиша метавонад ҳангоми фаъол кардани ҳамун резервуару чиз метавонад калон кунад, калонтар кунад. баъзе беморон дар ҳақиқат назди ман омадагӣ ҳастанд, гуфтагӣ ҳастанд ки мардонагии ман хурд шудагӣ аст. баъзе вақт ҳамин эректильная дисфунксия вақте агар тиҷолу степени бошад, оста мардонагӣ дар ҳақиқат хурд шуда рафтан мегирад, дарун медарояд, ҳаҷман хурд мешавад.
мо вақте протеза мегузорем ҳаҷман дӯстони азиз ҳамон чизе ки шумо модарзои доред ҳамон мешавад, яъне дар ҳақиқат оне ки майда шуда буд бале он калонтар мешавад ба хотире ки шумо хел набудед ку, лекин гӯё ки мардонагии шуморо аз он нормае ки доштед масалан 10 буд ё 12 буд 13 сантиметр буд чанқа буд аз он зиёд намекунад. илтимос ин чиза дар зеҳнтон гиред ва назди духтурони клиникаи Евромед омадед, фикр мекунам бисёри шумо дига ин саволам натиҳад мешавад. Хоб баъд як чиз дига аст, боз оиди камбудиҳош гузоштани протез албатта хуб беҳтарин чи аст, лекин мо дар ин ҷо гуфтем ки 10% беморон розӣ нестанд, 80% гуфтем розӣ ҳастанд. 10% киян оно ки розӣ нестанд? бале Умар Юсуфович, ҳастанд хеле категорияи беморон ки кам ҳастанд, лек ҳастанд, аз амун ҷарроҳӣ норозӣ ҳастанд. Якум нафари ҳамин бемороне ҳастанд ки мо гуфтем вақте қанд дорад бемор дар муддати 40 рӯз бояд маҳкам шавад. Ҳамун ҳолате ки агар тавсияҳои моро иҷро кунад, яъне ки парҳезе дорад, дороие ки дорад, ҳамашро дар вақт иҷро кунад, иншоалло насиб дар 40 рӯз бояд маҳкам шавад. Хоб онҳое ки парҳезро нигоҳ намекунанд, дорояшонро намекунанд, метавонад аз 40 рӯз зиёдтар бошад. Ин категорияи беморон камтар норозигӣ баён мекунанд. Гап дар сари он аст ки ҷои захмашон дертар боз маҳкам мешавад. Хоб дуюм нафарон ҳастанд, гарчанде ки мо консултатсия нагзаронем ҳам, гарчанде ки нафаҳмонем ҳам, подсознательно фикр мекунанд онҳо ки ҳози ман агар протезро гузорам, узи мардонагим дарозтар мешаваду калонтар мешавад, фикр мекунанд. Дар ҳақиқат ин хел нест. Узи протезе ки пирамидон чӯ мо однокомпонент мемонем, ин дароз намекунад узи мардонагиро. Баъд аз ҷарроҳӣ мебинанд ҳамун узи мардонаги ки буд ҳамоне ки ҳаст, фикр мекунанд дароз нашуд, онҳо камеам боз норозигӣ баён карда метавонанд. хоб сеюм категорияи нафароне ҳастанд ки баъд аз ҷарроҳӣ дар баъзе нафарон метавонад ҳиссиётнокии сараки узи мардонагӣ камтар заифтар шавад. Хоб ин аловатбарӣ яъне камтар мешавад. бале ин вастанид мешавад, дар тӯли 3 моҳ 6 моҳ метавонад вастанид шавад, аммо то ҳамун 3 моҳ гузаштанаш камтар метавонад ҳамун изҳори норозигӣ баён кунад, лекин ин ҳамаш гузаранда аст. Боз дигар ҳамин хел проблема мушкилиҳо ҳастанд, лек дар мо ҳамин 3 намуди ино ман аҳамият додам, ино бисёраш розигӣ муваққатан аст. ҷон да баъзе беморони дорам манам ки мегӯяд аллакай ҷарроҳӣ ма 30-40 шуд дарк карда истодааст. ино ҳам масалан норозигиҳое ҳастанд ки муваққатан аст. ба ҳар ҳол пас аз як муддат боз ҳамун дардо ки гум шудан оно ҳам розӣ мешаванд. яъне қариб ки таги 100% гӯем ки розӣ ҳастанд. агар ки ҳамун вақта назорат кунем мо қариб 100% беморон розӣ мешаванд. як ҳолат ҳаст, ҳолати психогенна эректильная дисфунксия. ман дар литература хонам ки ҳамуно оное ки масалан аз рӯи системаи асабашон заиф ҳастанд, аз рӯи равонӣ гӯем, ба оно вақте мегузоред, ба ҳар ҳол мегӯяд ки мисли модарзодиам нест, яъне ки ман мардонагиам ҳангоми худрӯзоӣ соз буд, он хел нест. гуфта ҳамин хел норозигӣ баён мекунад. лекин мо то ҳанӯз психогенера ростӣ мондагӣ нестам. ман ягон нафарро намедонам, ёқубҷон шумо мондед ягон нафар, шумо ҳам намондед. дар клиникаи Евромед мо ягон нафаре ки психогенна эректильная дисфунксия дорад мо мондагӣ нестем. ҳамаш органически буданд, қанду фишорбаландиву травмаву дигар мушкилиҳо. баъзе бемороне дорем ки ҳозир масалан шароиташон сустар аст, мегӯяд ки ман ҳамин однокомпонент мемонам, як компонента ки арзон аст, вале пас аз 5 сол шароиташ хуб мешавад, мешавад ки доктор ба ман 3 компонент нимонид. метавонем мо беморо дагӯем ки бале биёед марҳамат, ягон мушкил нест. худи ҳамина ба дигар ширкаташ иваз кардан, масалан гӯяд ки ин сахттар аст, ба ман мулоимтараша гузоред, мисли амрикои риҷикон, ин чизо. ин гуна беморон ман фикр мекунам ки мешаванд оянда, мегӯяд ки ака гиред иваз кунед, лекин мо ина гирифтем, фақат иваз карда метавонем. дига агар мо гирифтем, шумо дига мардонагитон умуман сахт намешавад. баъд яке аз омилҳое ки ба фикри ман барои чи бемороне ки фалопротез мегузорем розӣ ҳастанд, ба хотире ки ино бемороне ҳастанд ки аллакай мардонагишон дига умуман кор намекунад. вақте ки шумо гӯем ки натиҷа метиҳед ва мардонагиаш сахтиш барқарор мешавад, аллакай он натиҷаро ки дид хоҳед нахоҳед розигӣ баён мекунад. вале ҳолатҳое ҳастанд ки масалан мемонӣ инфексия мегирад, ягон мушкилӣ мешавад, маҷбур меша ки муваққатан гирӣ, тоза кунӣ, вай кунӣ, боз як бори дигар гузорӣ. ин ҳолатҳое ҳастанд ки бемор метавонад дар ҳамин ҳолатҳо норозигии худаша баён кунад. ҳастанд ҳолатҳое ки мо мегирем дига намегузорем.
фалопротез. бениҳоят ками хеле ҳолатҳо вақте ки инфексияи вазнин бошад, генерализований уже хун дарафтагӣ бошад, дар ин ҳолат намегузорем. Мо хелчиа надидем. Не хеле чиза мо надидем. А так китоб омадагӣ аст ки вақте даже бигзор ки инфексия бошад, метавонӣ бигирӣ ҷошда ива бушӯю ва протези навро моментально гузорида. бале ин рискҳо ҳастанд. дӯстони аз ба хотири чӣ гуфтисам ман ба хотири ин аст ёқубҷон ки бемор бояд максимально дар бораи ин чиз камбудиёшу преимуществаш беҳтар будану бадтар будан ҳама ин чизо бояд маълумот дошта бошад. мо инози масалан нарезка мекунем дар ютуб, инстаграм, дигар ҷоа мегузорем. оное ки фалопротез монданӣ ҳастанд бояд ин чизоро маълумота пурра дошта бошанд. баъдан нашавад ки масалан гӯяд ки ака ман фикр мекардам ки размери мардонагӣ ман калон мешавад ё ки фалон мешавад ё ки воспаление намегирад ё ки илтиҳоб намегираду инфексия намегирад. ин хел гап нест. дӯстони азиз, мо ягон духтур намехоҳад ки ягон бемораш масалан пас аз ҷарроҳӣ ягон осложнение ягон камбудӣ шавад. ягон духтур нест. хеле духтур ман дидагӣ нестам. мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки ягон камбудӣ нашавад ва шукр 100 чанд нафар аллакай шуд. мо соли гузашта қариб 100 тамон додем, уже 100 нафар зиёд шуд. то ҳанӯз осложнение ки дар китобҳо омадагӣ аст мо надорем. лекин чӣ хеле гуфтем дар литература ин чиз мутаассифона ҳаст. бале Умар Юсуфович гап дар бораи розигию норозигӣ рафт. зиёда аз 20 беморони худам будан мо протез гузоштем. аз ҳама беморони хурсанд, аз ҳама беморони розӣ маҳз ҳамин бемороне ҳастанд ки протез гузоштагӣ ҳастанд. ба кадом хотир онҳо дар ҳақиқат дар кӯтоҳтарин муддат натиҷаро мебинанд. бале ҳаёти ҷинсишон тез барқарор мешавад. бо ҳамин хотир мебиёянд ё ки хабар мегиранд, мебиёянд ё ки занг мезананд, мегӯянд ҳамин хел бисёр ҳастанд, ҳамин хел ки розӣ ҳастанд. хуб, дар охир дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки якчанд маслиҳатҳо дием барои бемороне ки аз эректилная дисфунксия азият мекашанд ва оное ки бемории қанду фишор баландӣ ҳамин чизо доранд. ёқубҷон, чӣ маслиҳатҳо доред ба ҳамин беморон? Проблемаи заифии мардонагӣ тоқо проблемаи эрекция нест. мо бояд донем ки сабабҳош зиёд ҳастанд ва просто так бемор заифии мардонагӣ намешавад. шояд ягон проблемаи гормонални сбой бошад дар организм, може ягон атеросклероз бошад. мисол китобда омадагӣ аст ки диаметри артерияи мардонагӣ 1-2 мм аст ва диаметри артерияи дил 3-4 мм аст. вақте ки шумо заифии мардонагӣ доред, атеросклероз доред, донед ки ояндада 1 сол пас, 2 сол пас метавонад атеросклерози дил шавед ва стенокардия, инфаркт ва ҷонатро аз даст диҳед. барои ҳамин мо на танҳо ту эректилная дисфунксия дорӣ тамомотро тавба накунем. мо ҳама тарафа беморро мебинем, ҳам гормоношро мебинем, ҳам давлениешро мебинем, ҳам атеросклероз дигар анализашро мебинем. ва бояд қайд кард ки образ жизни, ожирение, стресс, курение, сигареткашӣ, стресс ҳама чизро муҳим аст дар организми инсон ва ин чизоро бояд учитбат карда шавад. бинед, касоне ки аз заифии мардонагӣ азият мекашанд, вақте назди мо мебиёянд, мо дар ҳол протез намегузорем ба онҳо. мо аллакай бояд маълум гардонем ки чӣ проблема рафта истодааст, чӣ мушкиле доранд, хоб бо кадом сабаб ба заифии мардонагӣ оварда шудааст ва баъд мо ба протез вақте ки дидем дору ёрдам накард, дигар ёрдам, баъд протез мегузорем. хоб протезро як тараф мемонем. беморон вақте мебиёянд бисёртар изо мекашанд, аз бемории худ изё мекашанд, яъне ки заифии мардонагӣ дорам гуфта. вақте ки бемор мебиёяд, баъзе ҳолатҳо мешавад ҳам зан ҳам шавҳар мебиёяд, ман ба онҳо ҳама вақт мегӯям ки ман дар назди шумо на бача ҳастам, на писар ҳастам ва на духтар ҳастам. ман инҷа духтур ҳастам. чӣ мушкилие ҳаст, чӣ проблемае доред, шумо ба ҳазур гап занед бояд, то ин ки ман ташхиси дуруст ба шумо гузошта тавонам. якум тавсияи ман ҳамин аст ки аз духтур бояд изо накашед. чӣ мушкилие доред, бояд ба ҳазур гап занед шумо ва шумо ҳуқуқи бо духтур як ба як гап заданро доред. хоб, вақте ки шумо бо духтур як ба як гап мезанед, тамоми проблемаи худро гап мезанед, иншоалло насиб ки ҳамун тавбатёбии шумо шансаш боз ҳам зиёдтар мешавад. дар охир якчанд маслиҳатҳо аз ман, дӯстони азиз. як ҳолатҳое аст ки беморон назди мо медорад, шиноси ман аст, масалан шарм мекунад, баъдан мегӯяд ки ман ҳама гапма пурра нагуфтам. ҳама вақт шарм накунед, шиносед ношиносед фарқ надорад. шумо ҳамчун духтур муроҷиат кардед ба духтур, бояд дуруст гап занед. як бемор доштем, ёқубҷон шиноси ман буд, ман дору намистам, гуфт ки фақат як гап гуфт, каме заиф шудам, тамом, камакак заифӣ дорам, гуфт мардонагӣ, тамом. баъдан мо ба хориҷи кишвар сафар кардем, ман набуданда пеши ёқубҷон алдинич дуру омадем, гуфтанд ки дору ба ман кӯмак намекунад. ба ёқубҷон пурсидам, гуфтааст ки ростшагум умуман эрекция надорам, умуман намехезад мардонагӣ. яъне шарм кардан лозим нест ва дуруст гуфтан накунед. шумо нодуруст мегӯед, мо шуморо нодуруст тобат мекунем. якумаш шарм накунед. дуюмаш ин ки вақте дар шумо диагноз духтур гузошт эректилная дисфунксия,
сабабашро муайян кунед, барои чӣ шумо ин мушкилиро доред. Шояд қанд аст, атеросклероз, индикатори бемории яъне ки инфаркт миокарда, инсульт дар оянда, ин ҳамин эректилная дисфунксия аст. мо ҳамавақт беморро кардиолог баъд равон мекунам. мо шиносо дорем, мегӯяд ки бинам беморам хеле эректилная дисфунксия дорад, атеросклероз подозрение кардам, мегӯям ки духтури кардиолог рафтани шумо ҳатмӣ аст. ҳатман меред унҷо ва беаҳамият ин чиза нагзоред. Шарм накунед, сари вақт муроҷиат кунед. Агар дидед ки беморро дорем 8 сол 7 сол шудагӣ аст, мушкилиро дорад, ин хеле баъд дароз накашед. Баъд аз пеш худатон ягон дору нахӯред, ягон чизое ки табиӣ, ки намедонам донаи каду дига чизо, ино дӯстони азиз барои шахсоне ҳастанд ки 100% солим аст, ягон мушкилӣ надорад. Хай ягон чӣ мехӯрад, 4 витамин мехӯрад, 30 дона мехӯрад, донаи каду мехӯрад, ягон витамин, ягон чизе мехӯрад, ин барои поддерживающая, ин барои табобат нест. мо ҳам вақт мегӯем ки барои табобат беморӣ дорем, тамом, дига мушкил нест, рафта дуруст табобат гиред. бархе сафсатҳое ки дар интернет реклама мекунанд, баъзе бародарон ҳастанд ки риш доранд, ҳаминқадар гарантия метавонам ки мардонагии шумо 15 сантиметр дароз мешавад, ин мардонагии шуморо сахт мекунад, ин доруро хӯред, инаша хӯред, баъдан шумо назди мо мебинед табобат кардани шумо мушкил аст, уже барои мо қин мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, сари вақт муроҷиат кунед, шарм накунед ва саломатии худро нигоҳ доред. бале, биёед ба назди мо аз нав шуморо ҷавон мекунем, зиндагитон зур мешавад, сифати зиндагитон зур мешавад, янга хурсанд мешавад, ҳар саҳар завтрак, обед, ужинтон тайёр, либосакотон тоза ва мақсади асосии мо сифати зиндагии мардакуро баланд кардан дар кор. Дигар давлатҳо кӯшиш карда истоданд ки дарознокии умри одамизод аз 80 боло шавад, 90-100 шавад. Мо ҳозир кӯча мебурем, мусафед намебурем. Ана мақсади мо ҳам ҳамин аст ки шумо то 90 сола умр бинеду, не ки умри бо ҳамин бақувватида. бале, дуруст, солиму бардам ҳамавақт бошед. дар ин ҷо дӯстони аз подкасти имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. ҳар суоле ки дошта бошед, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед ва рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат кунед. Баромад биёед ба клиникаи Евромед, мо бо истифодаи навтарин усулҳо барои шумо кӯмак мерасонем. бисёр бемороне ки назди ман меояд, бо ташвиш мегӯяд ки ҳамин мардонагӣ ман соз мешуда бошад ё ки не. Бовар кунед дӯстони аз ҳамин узви мардонагӣ шумо агар вуҷуд дошта бошад, дуруст кардани он тани мо, ин кори мо аст. мо дар Амрико будем намо ҳафтаи пешина, чӣ коре ки дар ҳамунҷа мекунанд, оиди ҳамин беморӣ, ҳамун кор мо дар инҷа мекунем. шарт нест Америка рафтану Германию, Россияу, Ҳиндустону Эрон. дар ватани худмон дигар ҷода арзонтар, ҳамун хел гарантия, ҳамун хел сифат мо ба шумо кӯмак мекунем. бале, ташаккури зиёд бори дигар Охунҷон, Ёқубҷон. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.